رو فهمونند نه اینکه در ماه اپریل و مای رفته زمین وای رو چپا کردن. Қурбон Ҳакимзода вазири кишоварзии Тоҷикистон тасдиқ кард ки аз тахриби кишти гандум дар баъзе шаҳру ноҳияҳо барои кишти маҷбурии пахта огоҳ аст. ӯ рӯзи 29 январ дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт ки ин масъаларо баъд аз расонаӣ шуданаш таҳти назар гирифтааст ва баррасӣ мекунад. Хола беғами беэътиборӣ мекунанд, мегарданд, баъд моҳи апрел мешавад мебинанд ки заминҳо банд аст, баъд зарба ба ваи деҳқон ба зарари деҳқон расонда. Чунин корҳо мо ҳам маълумотҳо дорем дар баъди шаҳру ноҳиё то ҳатто майдони гандум ё майдони зироати хӯроки чораҳоро вайрон карда пахтакиш кардагиҳошон ҳам ҳастанд. Ин фактҳо ҳам ҳаст. вазири кишоварзӣ ҳамкории бештари мутахассисон олимону масъулонро бо деҳқонон муҳим дониста гуфт ки дар маҳаллу ҷамоатҳо ба деҳқонон фаҳмонанд кӯмак кунанд на дар моҳҳои апрел май рафта заминҳои кишти онҳоро чапа кунанд. ин зарар ба иқтисодиёти худи ҳамон маҳал ва ҳам зарар ба деҳқон ва аллака ин медонед ки ба ҳолати иқтисодӣ ва оилаи ӯ мо зарар мерасонем. мумкин нест. деҳқон дар интихоби ин ё он зироат он озод аст. маҷбур кардани деҳқонон ба кишти пахта борҳо боис ба нигаронии баъзе аз кишоварзон шудааст. дар гузашта деҳқонон аз он шикоят мекарданд ки бо назардошти харҷи зиёд ва даромади ками пахта дар кишвар ба кишти дигар зироатҳо рӯ овардаанд. хай хоҷаги деҳқониҳо ба ман пахта бикорен гуфт заминое ки алаф корида будем ман вайрон кардем амар ҷойишта пахта кордем. дар вазорати кишоварзӣ гуфтанд барои вайрон кардани замини кишт мақомот бояд ба деҳқон ҷуброн пардохт кунад, вале шарҳ надоданд ки барои чунин амал зиёни деҳқоне ҷуброн шудааст ё касе аз масъулон барои ин ҷазо дидааст ё не. бинобар иттилои расмӣ соли сипаришуда дурнамои ҷамъоварии пахта иҷро шуда ҳаҷми истеҳсоли он бештар аз 390 000 тоннаро ташкил додааст. бо ин вуҷуд нигарониҳо аз рушди сусти соҳаи пахтакорӣ ҳосилу коркард ва пешниҳоди имтиёз ба пахтакорон миёни коршиносону деҳқонон садо медиҳад. ҳоло ҳукумати Тоҷикистон дар робита ба рушди соҳаи пахтакорӣ мехоҳад ду санад қабул кунад ки ба иттилои расмӣ дар ин санадҳо сабукӣ ба пахтакорон ва ҳалли дигар мушкилиҳои соҳа пешбинӣ шудааст. маълум нест чунин санадҳо то куҷо метавонад ба рушди пахтакорӣ мусоидат кунад.